салом алейкум бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. имрӯз тасмим гирифтам ки як мавзӯи дар ҳақиқат дар ҳамин вақти соат бар мо бисёр муҳим аст. хостам дар ана ҳамин бора суҳбат кунам, чунки умеде ки аз ноҳияи Данғара аст ки дар филмҳои туркӣ нақш меофарад. Он ҳам бисёр шикоят кардан, яъне дар бораи миллатчигӣ, яъне ту данғарагӣ ҳастӣ, ту фархорӣ ҳастӣ, дигару дигар. Ба ҳамин хотир хостам ана ҳамин мавзӯъ бисёр суҳбат кунем, чунки бисёр кину нафрат аз ана ҳамин сар мешавад ки ту фархорӣ, ту кулобӣ, ту помирӣ, ту ғармӣ. Ба ҳамин хотир биед ҳама каса якум чикор мекунем, дар видео лайк мемонем ки дигарон тамошо кунанду бохабар шаванд. барои пешрафт чикор мо падилица мекунем видеоро ва дар назратон кадоме бошад гап занед дар ҳамин видео лайк монанд. бисёр мавзӯи муҳимай ва умед ҳам видео кардагиай видеоша мемонем, тамошо мекунем, баъдан суҳбат мекунем. Ростига берин хина кай бачо, берин хина кай берин на бурен. Шумо дами номерои рӯи экранда занг занед, нишонияи шуморо гирифта рост ба сарҳади Қазоқистон буда соғ саломат ба хости Худованд рафта меорад. Ва барои шумо як дастгири дига аз канали мо гап занед, барои шумо тарифҳои махсус мекунад. мошинҳояшон ана ҳамин мошинҳое ки дар рӯи экран мебинед, ана ҳамин мошинҳои таъриф намекунем, чӣ гуфтем ҳама вақт таърифаш мекунем. рақамҳоро сафраи мекунем, баъдан ба азур видеоро тамошо мекунем. хуш дӯстони азиз, гуфтем дар бораи миллатчигӣ, яъне ки ман аз фалон ҷоим, ту аз фалон ҷо ва дигару дигар. Ба ҳамин хотир хостам ки як мавзӯе гирам аз дигар мавзӯъ фарқ кунад ва барои тамоми миллату ватан чӣ шавад, фоиданок шавад, яъне чизе ки ба мо фоида биёрад. Ба ҳамин хотир хостам якум аз ҳамин сар кунам ки дӯстони азиз, мо аз кадом гӯшаи канори Тоҷикистон, яъне ватани азизамон бошем ҳам, мо чӣ ҳастем? Тоҷик ҳастем, яъне ки хуни тоҷикӣ дорем. ва биёед аз ҳамин нафрату аз ҳамин кину дигар ки ман фалонӣ ҳастам, ман аз он ҷо ҳастам, ту аз он ҷо, биёед дӯстони азиз ҳаминро баҳс кунем. яъне ин мавзӯъ шояд барои шумо ҳичӣ набошад, лек ҳамин мавзӯъ бисёр одамо дар дарунаш ҷанг меандозанд. яъне ки як фикр кунем ки дар як бисёримон дар ғарибӣ ҳастем ва бисёримон дар донишгоҳ мехонем, яъне ки дар як квартира 3-4 нафар тоҷикем, яъне дар як квартира дар як утоқ 3-4 нафарем, яктамон аз ноҳияи Фархорем, яктамон аз Ғармем, яктамон аз Помир ҳастем, яктамон аз Душанбе. ва дар ин бора ва дар байни инҳо шояд рӯзе мешавад ки мегӯяд ки ту ай ҷаи, ту ай пишти кӯҳӣ, ту ай қишлоқ омагӣ, ту ай фалон ҷой. дӯстони азиз, ин барои мо зебанда нест, яъне барои мардуми мо ин зебанда нест. ва албатта ки Умед Шатаков аз ноҳияи Данғара ки дар сериалҳои туркӣ, яъне дар филмҳои туркӣ нақш меофарад ва бисёр ҳам паҳн шуд хабарҳо дар Тоҷикистон ва баъзе газетаҳо онро ин хел муаррифӣ кардан Умеди Данғарагӣ. салом аз кишвари Туркия ба тамоми халқи ҷумҳурии Тоҷикистон. ин ман Умед Шатаков. якчанд рӯз мешавад дар медиаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон якумин тоҷике ки дар филмҳои туркӣ нақш мебозад ин Умед Шатаков аст. бале, дуруст. аввало ташаккури худро ба тамоми халқи ҷумҳурии Тоҷикистон ва ба тамоми медиаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон мерасонам. бисёр хабарҳои хуб, бисёр хабарҳои олиҷаноб. газетаи Муҳаббат ва Оила бисёр маншети хуб монда. якумин тоҷике ки дар филмҳои туркӣ нақш мебозад. бале, дуруст. мо дар ин ҷо номи Тоҷикистонро, номи ватани азизамонро муаррифӣ мекунем ва ба газетаи Оила ташаккури худро мерасонам. лекин дар газетаи Оила Умеди Данғарагӣ дар филмҳои туркӣ нақш мебозад гуфта маншет карда. бале, ман зодаи Данғара, лекин шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон мебошам. мо дар ин ҷо барои номи Тоҷикистонро боло бардоштан кӯшиш карда истодаем. кулобӣ, данғарагӣ, душанбегӣ, регарӣ, хуҷандӣ, фархорӣ бояд мо ҷудо накунем. ҳамаи мо бояд иттифоқ ва дӯст бошем.
агар ҳамаи мо иттифоқ ва дӯст шудем, номи Тоҷикистон ба қуллаҳои баланд мерасад. агар ягон гапи ноҷо гуфта бошам, аз тамоми халқи ҷумҳурии Тоҷикистон, аз тамоми медиаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон узр бисёр мехоҳам. ташаккури зиёд. саломат бошед. дар шабакаҳои иҷтимоӣ, яъне дар ютуб бисёр каналҳое ҳастанд ки ба мо манфиат, яъне ягон чизе ки фоиданок ба мо намедиҳад. биёед додарамон канали Қуръони Карим шудааст, ссилкаш дар таги ана ҳамин видео аст. ҳатман дар омада обуна мешавем ва барои худ як чизи манфиатнок мегирем. ҳатман видеоро ҳозиман кунед ва дар омада дар канали Қуръони Карим обуна мешавем ва давом медиҳем видеоро то охиша тамошо мекунем. яъне шумо як чӣ бугум, мисол як ширкати калон ҳастед, яъне як чизе ки мебарорен садҳо нафар мақсад он газетаи шуморо мехонанд ва чӣ мешавад? умеди данарагӣ. ин дар ягон дутори намеяд, дӯстони азиз, ва ман аз тамоми коргарони газета, яъне аз дигар газетаҳо ман номоша номбар намекунам. умед додам чун мақсад номбар мекунам номои ҳамон газетаҳое ки ҳам хеле мақсад сарнавишт, яъне сарлавҳа мемонанд, яъне ки сарлавҳаи ҳамон газетаҳо бисёр хато ҳастанд, дӯстони азиз, ки умеди дангарагӣ ба ҷое ки шумо мақсад ислоҳ кунед, яъне ки забони тоҷикӣ худмона, мисол шумо дар ҳамон сарлавҳа ки мемонед, кӯдаке ки мегзарад, ҳамон чашми ҳамон кӯдак мақсад чӣ мешавад? дар ҳамон газета мечаспад, ба хотире ки шумо ката ката данисагем ва ранга қатӣ. инро ҳамаашо мо медонем ки мақсад барои диққатро ҷалб кардан ҳамон ката ва дигар ранг қат менависем. яъне хулосаи гап, дӯстони азиз, биед бас кунем ҳамин маҳалчигира, ҳамин ман аз фалон ҷоим, ту аз фалон ҷоим. ман гапро бисёр дароз намекунам, хостам камеам бошад. ман нуқтаи назари худма барои шумо мегӯям ки ҳамин чиз бояд мода набошад, яъне ки ин дар мо чӣ мешавад? ҷангандозӣ мешавад. ҳамаи шуморо ман ҳурмат мекунам, лек мисол одамое ҳастанд ки мегӯянд ки ман аз ноҳияи фархорум, ман ихелзурум, ман ихелам, мақсад боуш мехезам, мегӯянд ки ман помирум, мазурум, ваиш мехезам, ман аз фалон ҷои мазурум. дӯстони азиз, ҳамаи мо як бояд шавем, ҳамаи мо бояд чӣ бошем? дӯст бошем, иттифоқ бошем, яъне ки ҳамаи мо баробар бошем ва тоҷикем. биед дӯстони азиз, аз ҳамин рӯз баҳс мекунем маҳалчигира, ман аз фалон ҷоим, ту аз фалон ҷо нашавад. дӯстони азиз, эҳтиромона хоҳиш мешавад. ман як ҳамчун бародаратон, додаратон мақсад ҳамин гапҳоро мегӯм. дигараш дар дасти худонаи худованд ҳамеша нигаҳбонмон бошад. мо ҳамеша тоҷикем. зинда бош эй ватан, Тоҷикистони озоди ман. оре Тоҷикистон дар ҳақиқатан ҳам биҳишти рӯи замин аст. ҳар як ваҷаб, ҳар як хоки ӯ барои мо муқаддас аст. ман шахсан дар тамоми гӯшаву канори кишвар сайру гашт кардам, зиндагӣ кардам дар вилоятҳои ватани азизамон. фикр мекунам ки ҳамаи Тоҷикистон як хел аст, барои мо азиз аст, мардумаш меҳмоннавоз аст, инсондӯст аст, ватандӯстанд, хештаншинос ҳастанд. барои мо ҳар як гӯшаи диёр азиз аст. аз ҳамин хотир аз ҳар чӣ лаҳзае ки ҳар вақте ки масалан вориди Хатлон мешавем, вориди Бадахшон мешавем, вориди Суғд мешавем, вориди ноҳияҳои тобеи марказ Рашт мешавем, ҳар он ҷо барои мо боз ҳам дилгармкунанда, боз ҳам ҳисси ватандӯстиву ҳамун минтақаро дӯст доштан барои мо зиёдтар мегардад. аз ҳамин хотир ҳар як ваҷаби хоки ватан барои мо азиз аст. манзараҳои зебое ки дар деҳот аст, он мардуми самимие ки масалан дар деҳот зиндагӣ мекунанд, воқеан ҳам барои ҳар як инсон як илҳом, як кайфияти дигар дорад ки ҳар як шахсе ки масалан вақте дар деҳот зиндагӣ мешавад ё ки дар деҳот ба воя мерасад, воқеан ҳам баъд аз калонсолӣ ҳам дар ҳар гӯшаи олам ки бошад, ҳамун макон, ҳамун деҳаи худро, ҳамун ҳамсоягони худро, ҳамун дӯсту рафиқони худро ба некӣ ёд мекунад. зеро ки бисёри хотироти наврасӣ ҳар як инсон ҳамун сафарҳо ба деҳаҳо аст, ба хонаи хешу ақрабо, ба хонаи бобову биби аст ки мераванд. дар он ҷо масалан як хотироте барои худ нақш мегузорад ва солҳо мегузарад, аз ҳамун деҳа ёд мекунанд, аз ҳамун рафиқон, аз ҳамун дӯстон. фикр мекунам ки барои мо ҳам деҳаву ҳам шаҳр ҳар ду азиз ҳастанд, наздик ҳастанд ба қалб. зинда бошен. аввалан шукри Парвардигор, шукри Худованде ки моро офаридааст ва шукри
падару модаре ки моро ба дунё оварданд, ба воя расониданд, тарбия карданд ва пас он ин ватане ки моро дар иҳотаи худ парварид ҳамчун фарзанди содиқи худ. фикр мекунам ки инсоният дар зиндагӣ ба ҳама пастию баландиҳо дучор мешавад, ба бисёре аз шикастҳо, ба бисёре аз нокомиҳо, аммо дар зиндагӣ ҳамавақт бояд инсон мард бошад, зеро ки зиндагии худ мардро дӯст медорад. махсусан барои ҷавонмардон аз ҳама он шикасту пастию баландиҳо бояд дар ҳарос набошад. ҳар гоҳе ки чӣ мушкиле аст, чӣ он камбудӣ аст, он гузаранда аст. фақат сабр лозим аст, фақат бо қадамҳои устувор дар ҷодаи зиндагӣ қадамҳову гомҳои устувор гузоштан лозим аст ки то он мушкиливу он чизе ки аст бояд рафт шавад. аз ҳамин хотир фикр мекунам ки дар ҳаёти ҳар як нафар шахс мушкиле аст. дар зиндагии ҳар як кас мушкилот аст. зиндагии худ бемушкилӣ нест. имрӯз ҳар нафар мушкилӣ дорад, як камбудие дорад дар рӯзгор, дар зиндагӣ. фикр мекунам ки дар ин бояд талош кард, бояд кӯшиш кард, дар ин набард бояд муваффақ шуд. канали мо дар сомонаи YouTube ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.